расман муҳориба дар вазни миёна байни Тони Фергюсон бо рекорди 25.7 ва Ли Джинглианг бо рекорди 19.7 рӯзи 11 сентябр дар турнири UFC 279. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. президенти UFC Дана Уайт баъди турнири UFC 278 дар пресс-конференсия фикрҳои худро оиди муҳорибаи Усман ва Эдвардс баён кард ва гуфт ки сеюм муҳорибаи онҳоро ташкил кардан мехоҳад. ман фикр кардам ки Усман муҳорибаи олиҷаноб гузаронд. маро суханҳои комментаторҳо Денил Кармие, Ҷо Роган ва Ҷон Айник ҳайрон кард ки онҳо байни худ мегуфтанд ки Леон бояд чӣ кор кунад ва дар ҳамон лаҳза Леон хайкики худро зад. шумо як маротиба фикр кунед ки дар ин муҳориба Усман чӣ қадар чизҳоро монда буд ва ӯ тамоми муҳориба бо боварии калон ҷангид. муҳорибаи беҳтарин, зарбаҳои сахти худро ба бадан, ба сари рақиб мерасонд. ин намуди варзиш аҷоиб аст, беҳтарин намуди варзиш дар ҷаҳон. дар ин варзиш ҳама кора шуданаш мумкин аст. барои ҳамин вақте ки ба ман мегӯянд ки шумо боз муҳорибаи ноҳаққона ташкил карден, рақиби сахт зидди рақиби суст, ман гуфтаним ки дар ин намуди варзиш муҳорибаи яктарафа вуҷуд надорад. ҳамаи кор имконпазир аст. реванш? бале, чӣ гуна дар ин ҳолат реванш ташкил накунем? фикр мекунем ки реванши онҳоро дар Англия ташкил мекунем, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки Леон Эдвардс дар охирон дақиқаи 5-ум раунд чемпион Камару Усманро ба нокаут равон карда чемпиони нави UFC дар вазни нимёна шуд. а барои Усман боша ин аввалин мағлубият дар ташкилоти UFC шуд. худи Леон Эдвардс гуфт ки барои реванш омода аст. ма пеш аз ин муҳориба гуфтум ки моро боз як муҳорибаи дигар бо ӯ интизор аст. реванши зуд ё баъдтар дар оянда. Усман муддати зиёд чемпион буд ва тамоми ҳафта ма танҳо як чиз мешунидум ки ӯ беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн аст. ӯ худаш ин чизро чанд маротиба такрор кард. аммо ма ҳис мекардам ки ягон инсон ин қадар вақти зиёд камарбандро ҳимоя карда наметавонад ва ма ҳис мекардам ки вақти ман омадааст ва ҳамаи кор ҳамон гунае ки ман мехостам ҳамон гуна шуд, гуфтааст Эдвардс. ва дӯстон, худи Камару Усман низ бетараф намонд ва баъди муҳориба дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин навишт: бешубҳа ман ин намуди варзишро дӯст медорам. ҳар гуна кор рух медиҳад, аммо алҳамдулиллоҳ мо ҳаракат кардан мегирем. Леон Эдвардсро табрик мекунам, ба наздикӣ вомехӯрем, навиштааст Усман. дӯстон, дар ҳақиқат дар ин намуди варзиш ҳама кора шуданаш мумкин аст ва коре ки Ҳабиб Нурмагомедов ва Жорҷ Сен-Пьер кардан боз як маротибаи дигар тасдиқ мекунад ки одам бояд сари вақт карьераи худро ба анҷом расонад, вагарна шер пир мешавад ва барои тахти ӯро гирифтан шерони ҷавон меоянд. ҳамчунин дӯстон, пулҳои коркардаи иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнири UFC 278 маълум шуд. пулҳои коркардаи Камару Усман $900,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Леон Эдвардс боша $430,000, пулҳои коркардаи Пауло Коста $550,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Люк Рокхолл боша $200,000, пулҳои коркардаи Жозе Альдо $421,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Мераб Двалишвили боша $175,000. хотиррасон мекунем ки муҳорибаҳои пурраи асосии ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграми мо дар описани видео. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавед, фикри ақидоятонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.